Боз ҳам Дурахши Ахтар аст, қиссагӯи як ахтар, аз самои ахтаррези ҳунар. Садои ӯ ба касе монандӣ надорад. Садои зебои тоҷикона, садое ки дард дорад, садое ки лаҳну кашишҳои тоҷикона дорад. Чун аз модар, отифаи бузурги ин замин, аз ишқ, ҳадияи поки илоҳӣ, меҳр ба ватану садоқат ба ин сарзамини аҷдодӣ, ки ӯ дар ин ҷо тавлид ёфтаву камол ёфтаву номдор шудааст, месарояд, зебо месарояд, аз дили мо месарояд. Садҳо дастҳо ба ӯ кафкӯбӣ мекунад. Хушо ки барномаи Дурахши Ахтар аст, аз қисса ва зиндагиномаи як ҷавони ҳунарманд Дилшод Бердиев баҳри шумо розкушоӣ мекунад. Қалби ман бишнав, туро ман дӯст медорам. Гули Наврӯз, гули ёрам, ба сӯят меҳр меборам. Садои қалби ман бишнав, туро ман дӯст медорам. Биёед суҳбатро оғоз мекунем аз нахуст қадами шумо дар ҷодаи санъат. Чӣ меҳр шуморо водор сохт то дар ана ҳамин ҷодаи санъат қадами худро гузоред? Аввалан салом арз мекунам ба кулли тамошобинони пур аз меҳру муҳаббати телевизиони ҷамъиятии Регар ва он суоле ки шумо бар мо пешниҳод кардед бисёр як суоли ҷолиб ҳам ҳаст, чун дар ба воя расидем, ақли расои хешро пайдо кардем, муҳитро дидам ки дар оилаи санъаткор зисту зиндагӣ дорем ва амакҳоям, амаам, падарам, умуман аҳли санъат дар як оилаи калон зиндагӣ мекардем. Яке бо тор суруд мехонд, дигаре бо доира, дигаре рақс мекард, дигаре. Ана ҳамон муҳит моро ба як роҳи аниқи санъат равона сохт ва баъд аз хатми мактаб ҳуҷҷатҳоямро ба Донишкадаи давлатии санъатии Тоҷикистон ба номи устод Мирзо Турсунзода супурдаму ва оғози таҳсил кардам ва соли 2007 сол бо сарбаландона хатм кардам ва то ҳол дар шӯъбаи фарҳанги назди ҳукумати шаҳри Турсунзода кор ва фаъолият дорам. Аз ин касби хеш бениҳоят хурсанд ҳастам, миннатдор ҳастам. Мегӯянд ки савту таронаи ноб қалби инсонҳоро фараҳ мебахшад ва дунёи онҳоро рангин месозад. Шумо ин дунёро чӣ гуна тасаввур мекунед? Аслан зебогии ин дунё дар он аст ки он чизеро ки бо чашми худ мебинӣ, ҳис мекунӣ ва мешунавӣ. Санъат пайвандари пули байни дилҳост, яъне аз дил ба дил роҳ ёфтан, суруди хуберо иҷро кардан, умуман зебогии тараннуми ана ҳамин диёри азизамонро васф кардан аст. Фикр мекунам ҳаёт бе санъат ин маъное надорад. Санъат аст ки инсоният суруди хуберо мешунавад, як эҷодиёти дасти як эҷодкорро мебинад ё ки санъаткорро. Умуман санъат беҳтарин як воситае аст ки чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, пайвандари дилҳост. Чӣ тавре ки мо медонем, шумо дар шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода кор ва фаъолият мекунед, обрӯю нуфузи худро доред ва ҳангоме ки аввалин ҷоиза гирифтед, аввалин ҷоизаи аълочии фарҳангро гирифтед, чӣ ҳиссиёт шуморо фаро гирифта буд ана ҳамон вақте ҷоиза гирифтан? Он фаъолияти мунтазами мо буд ки дар заҳматҳои хеш дар шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода ба роҳ мондем ва аз тарафи Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин соли 2017 унвони аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ман яъне тақдим намуданд. Ҳиссиёти ман дар он буд ки худро боз ҳам хушбахттарин инсон ҳис кардам ва дилам дар қафас метапиду мегуфт: Дилшод, ту метавонӣ боз ҳам саъю кӯшиши хешро барои ободии ана ҳамин диёр, ободии ҷумҳурии азизат сарф кунӣ. Ва ин ҳам бошад ба ман як ҳисси баланд дод, як такони зиёде дод ки аллакай Мана баъд аз ҳамон унвону баъд аз ҳамон қадрдониҳои Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгириҳои ҳукумати шаҳри Турсунзода, умуман бо ҳама ана ҳамон заҳматҳои хеш ба як аз нав эҷод кардани баъзе аз мавзӯъҳо гашт ва хурсанд аз он ҳастам, ки мавзӯъҳое ҳастанд, ки барои пешрафти фарҳангу санъат бисёр як мавзӯи хубе ҳам ҳаст ва дар оянда шумо низ шоҳид мешавед, ки чӣ гуна як шеъру навову таронаҳои нав эҷод, тоза эҷоди ман барои мухлисон пешкаш мегардад. Аз он рӯз, аз он рӯз, аз он рӯз, ки паймон ба ту бастам, 200 паймонаи дигар шикастам. Аз он рӯз, аз он рӯз, аз он рӯз, ки паймон ба ту бастам, 200 паймонаи дигар шикастам. شکستم. از آن روز، از آن روز، از آن روز که پیمان با تو بستم، 200 پیمانه دیگر شکستم. از آن روز، از آن روز، از آن روز که پیمان با تو بستم، 200 پیمانه دیگر شکستم. از آن روز، از آن روز که پیمان با تو بستم، 200 پیمانه دیگر شکستم. از آن روز، از آن روز، از آن روز که پیمان با تو بستم، 200 پیمانه دیگر شکستم. باز برمیگردیم به اوان کودکی شما. میخواستم دانم که اولین باری که دلشاد روی صحنه هنر برآمد چه حسیات فراگیر بود آن را. هنگامی که یک صنعتکار و یا یک جوان نوقدم در ان همین روی صحنه میبراید، آن را یک حسیات هیجان فراگیر است. شما را چه حسیات فراگیر بود ان همان لحظه؟ البته ایامی خوردی بود، تحصیل مکتب میانه عمومی. چون از خوردی مهر به صحنه داشتم، در صحنه‌های خرد خوردی مکتبی، عموما در آزمون‌های شهری، آزمون‌های جمهوریوی آمده اشتراک می‌کردم و سال‌های 1993 سال‌ها اولین بار بر صحنه برآمده با همراهی اما مویستون عزیز و یک صحنه‌چه را پیشکش تماشابینان کردیم که موضوع آن گرسنه ماندن یک پسر بچه بود که در روی انا همون بستر بیماری очаҷон нон гӯён аз гуруснагӣ мефавтад, то он дане ки модар Як каф гандумро оварда дар ухрак мекӯбаду онро хамир мекунад, нон мекунад. Ҳангоми кулчаи нав пухтаро ба назди писараш меорад, он вақт аллакай писар аз гуруснагӣ ҷон бохта буд. Ва ин як таъсирбахш буд барои ана ҳамон кулли тамошобинон. Ҳамон лаҳзае ки он мардум тамошо кард, ҳама якҷоя ашк рехта буданд. Ва ин низ барои ман як ҳиссиёте буд, ки ба тариқи санъату саҳнаву суруд инсон метавонад ба дили мардум ҷой гирад. Ва қадами устувори ман дар роҳи зиндагӣ, бахусус интихоб намудани санъат, айнан ҳамин саҳна буд, ки хостам ана ҳамин касбро боз ҳам маҳкамтар ба даст гираму барои халқу ватанам хизмат кунам. Охирон суруде ки сароидед ба хотири гиромӣ доштем устоди зиндаёд Субҳони Саид бахшида шудааст. Шуморо чӣ водор сохт то ана ҳамин сурудро сароед? Зиндаву ҷовид монд ҳар ки накуном зист, ки аз ақибаш зикри хайр зинда кунад номро. Воқеан лаҳни сурудхонии устод Субҳони Саид ба дили ҳама мардум ҷой гирифтааст. Ва чун аз устод ёд мекунем, дилҳои мо пур аз алам мешавад, ба он хотире ки умри ҷавоне доштанд устод Субҳони Саид, вале мутаассифона дар байни мо нестанд. Тӯли як сол мешавад, ки ба хотири ёддошти устод Субҳони Саид интизор будем, то касе як сурудеро эҷод кунад, то касе як марсияе бинависад. Ва ҳама шоҳид гаштем, ки чун устод Субҳони Саид дар байни мо нест, вале кас наметавонист боз ҳам як суруде, намедонам, ягон мавзӯеро ба хотири устод эҷод кунад. Ҳангоми ин мавзӯъро интихоб кардем ва зуд ба назди устод Абдуқаҳҳори Қосим шитофтаму гуфтам: устод, дар мавзӯи ёдбуди устод Субҳони Саид як шеъреро бинависед, чун аламовар бошад аввалин дараҷа, дуюм зиндагии асосии мавзӯи ана ҳаёти устод Субҳони Саид бошад. Чун устод Субҳони Саид дар аввалҳои сурудхонияшон мегуфтанд, ки тобути маро сӯи баландӣ бибароред, шояд ки расад бӯи ватан бар бадани ман. Ё ин ки дигар суруди он устоди азиз: рӯзе равам аз дунё, дунёи маро ёбед. Ва дар як мисраи дигараш мегӯяд, ки дунёи маро аз савту навоҳои ман ёбед. Ва ана ҳамин мавзӯъҳоро ҷуста ҷуста бо ҳамроҳии устод Абдуқаҳҳори Қосим дарёб кардем, эҷод кардем. Ва ҳангоми ба сари ана ҳамон пианина нишастаму корро оғоз кардам, чун дӯстонам, ҳамкоронам омаданду гуфтанд, ки Дилшод, чӣ хуб як мавзӯеро интихоб мекунӣ ва чӣ қадар кунҷков ҳастӣ, ки ҳамин мавзӯъҳоро меёвӣ, аз куҷо меёвӣ? Чун устод Субҳони Саид дар чандин тӯю маъракаҳо якҷо будем ва он кас ба ман дуо ҳам доданд ва таъкид мекарданд, ки Дилшод, танҳо эҷод кун, эҷодкор бош ва дарди дили мардумро бихон. Воқеан ана ҳамон суханҳо ҳар лаҳза ба ёди ман меомад ва ҳатто буд, ки баъзан дар хобам низ устодро дидам, ки чӣ гуна як чеҳраи нуронӣ доранду ба ман менигаранд. Ва ана ҳамин эҷод намудаи суруди охирине, ки то ҳол охирин суруд аст, эҷод кардам ва баъд аз ин боз низ сурудҳо ҳаст, аммо ҳамин суруд ба дили худам низ писанд аст. Воқеан ана ҳамон насиҳати устод буд, ки танҳо эҷод кун, эҷод ва дарди дили мардумро бисаро. Ҳамин буд як меҳри самимии ман оид ба ҳурмату эҳтироми устод Субҳони Саид, рӯҳашон шод бошад. Ва ҳамин сурудро эҷод кардам ва то чӣ андоза бошад ба маърази тамошо гузоштем. Ва тӯли рӯзҳост, ки аз тариқи интернет, аз тариқи телевизионҳои ҷамъиятӣ ва умуман ва ғайра воситаҳои ахбори омма пахш гаштааст ва чандин инсонҳо, мухлисони устод Субҳони Саид, бо ман дар тамос ҳастанд, суҳбат мекунанд ва хурсанд аз он ҳастанд, ки Дилшод, ту бисёр як мавзӯи хуберо интихоб кардӣ ва чун туро Худо ҳурмат кунад. Яъне ки ҳар як инсон агар дуои халқро бигирад, оянда низ ба ӯ як ояндаи хубе низ дорад. Ва ҳамин буд, ки мо ин сурудро интихоб кардем ва ба хотири подоши ёдбуди устод Субҳони Саид бисароем ва аз ин кирдори хеш бениҳоят шод ҳастам ва рӯҳашон шод бод устоди Субҳон Саидро. рафти ю зи рафтани ту осмон гирист, булбул ба садои зору ҳайрон гирист. Мардум ҳама аз рафтани ту булбули зор, хун рози дуди дарехт ту бо ҷон гирист. Мардум ҳама аз рафтани ту булбули зорей, хун рози дуди дарехт ту бо ҷон гирист. Субҳони Саид, Субҳони Саид, монанди ту булбуле дар ин боғ ки дид. Субҳони Саид, Субҳони Саид, монанди ту булбуле дар ин боғ ки дид. Ту гуфта будӣ баланди ҷои ту бувад, ин сояи сабда ошнои ту бувад. Ту ҷой шудиву сабда бари ту гиристей, аз рафтани бесадою қаҳри ту гирист. Ту ҷой шудию сабда бари ту гиристевой, аз рафтани бесадою қаҳри ту гирист. Субҳони Саид, Субҳони Саид, монанди ту булбуле дар ин боғ ки дид. Субҳони Саид, Субҳони Саид, монанди ту булбуле дар ин боғ ки дид. Унвони ту мухлисони бо аҳду вафо, андар дили мардумон туро бошад ҷо. Аз рафтани ту чархи фалак гирён аст, эй вой фалак чаро бар ту кард ҷафо. Дӯстон ҳама алвидо гуфтанд гӯем, хешон ҳама алвидо гуфтанд гӯем. Рафти ту зи дунё ки азизаш будӣ вой, дунёи ту рози сабтҳо меҷӯем. Рафти ту зи дунё ки азизаш будӣ, дунёи ту рози сабтҳо меҷӯем. Субҳони Саид, Субҳони Саид, монанди ту булбуле дар ин боғ ки дид. Субҳони Саид, Субҳони Саид, монанди ту булбуле дар ин боғ ки дид. Субҳони Саид, Субҳони Саид, монанди ту булбуле дар ин боғ ки дид. Субҳони Саид, Субҳони Саид. Матни баланд ба кас мешавад дилписанд ва сарояндаро мегардонад шӯҳратманд. Диду назари шумо дар ана ҳамин бобат? Аз ашъори ниёгони гузаштаи хеш агар назар афканем, чун мо Бедил дорем, Ҷомӣ дорем, Ҳофиз дорем, Умар Хайём дорем, Шамси Табрезӣ, Мавлавӣ Румӣ ва ғайраҳо, бисёр як эҷодиёти хубе низ ҳаст. Ҳар варақе ки аз ашъори онҳо, ҳар китоберо ки мекушоем, албатта як мавзӯи ҷолиб, як мавзӯе ки бахусус барои ҳаёту фаъолияти инсон, умуман пешрафти ҷомеа аст. Ва аз ашъори шоирони муосири хеш эҷод мекунем, барои мо ва барои умуман тамошобинон низ як мавзӯи хубе ҳам ҳаст. Шумо бо кадом шоирон ҳамкорӣ мекунед ва ё бисёртар ашъори кадом шоиронро оҳанг андохта месароед? Тӯли солҳост ки аз ашъори устод Турсунзода, аз ашъори шодравон Лоиқ як чанд таронаеро эҷод кардем, яъне сурудем, ва якчанд шоирони мо аз қабили устод Хайрандеш, Ҳадиса Қурбонова, Камол Насрулло ва ғайраҳо низ ҳастанд, ки мавзӯъҳои хуберо низ доранд, ки аз онҳо интихоб карда мо барои пешкаши мардум, яъне пешкаш мекунем. Ва дар шаҳри азизамон низ як шоире ҳаст, ки бисёр шинохта, аллакай қариб кулли мардуми шаҳри Турсунзода ва водии Ҳисор хуб мешиносанд, устод Абдуқаҳҳори Қосим. Чун ман бо он кас рӯбарӯ менишинам, ин гуна суҳбат мекунам, аллакай дар ҳамон ҷо як мавзӯе интихоб мешавад. Ё ин ки мегӯянд, ки Дилшод, ана ҳамин мавзӯъро бихон. Ман мебинам, ҳақиқатан ҳам мавзӯи рӯз аст. Он мавзӯе аст, ки масалан барои пешрафти ҷомеа аст. Ва ана ҳамон як ҷустуҷӯ аст, ки бо устод Абдуқаҳҳори Қосим менишинем ва як мавзӯе ки тӯли як сол мешавад интихоб кардему дар бораи оши палови миллӣ сурудем. Чун ин мавзӯъро касе насурудааст, касе эҷод накардааст ва аввалин шуда, яъне пешсафона пешкаши халқ кардем. Ва дуюмин ин як суруди дигар буд, ки мавзӯи рӯз, ки чандин бародарони мову шумо дар шаҳрҳои ғариб дур аз ватан заҳмат мекашанд, ва як суруди ғарибиро эҷод кардем ва дар сомонаи интернетӣ Одноклассники низ ҳаст, ки тамоми мухлисону тамоми дӯстон раҳматномаҳо низ ба мо мефиристанд. Бале, ҳам ба унвони устод Абдуқаҳҳори Қосим, ҳам ба ман, ки чун дар шаҳри ғариб ҳастем, шумо як мавзӯи хуберо интихоб кардед, ин дарди дили моро таскин мебахшад ва хурсанд аз он ҳастем, ки ба халқу миллату ватан заррае ҳам бошад як заҳмат мекашему як меҳнати хешро дариқ намедорем ва омода ҳастем, ки дар оянда низ ҳамин гуна меҳнат кунем барои ватани азиз, барои мухлисони азиз. Мо мунтазири онем, ки Дилшод ана ҳамин суруди ғарибии худро чор мисраашро месарояд. Ғариб афтодаям, ёрон куҷоед? Сафо бахши дили зорам шумоед. Шудам бемор аз дасти ғарибӣ, ба дидорам азизонам биёед, ба дидорам азизонам биёед. Кунам фарёд мегирад садоям, дар ин мулки ғарибӣ бесадоям. Мабодо андар ин ғурбат бимирам, ки мегиряд, ки мегиряд бароям, ки мегиряд, ки мегиряд бароям. Зи танҳоӣ ба лаб ҷонам расида, ба ёдам модари ҷонам расида. Бубахшо модари пирам, бубахшо, ки доғе бар дилу ҷонам расида, ки доғе бар дилу ҷонам расида. Бодро ман интизорам, шояд ӯ орад бароям кам камак бӯи ватанро, кам камак бӯи латифи ёсуманро, ё ки бӯи модари шаб зинда дорам, накҳати зулфони ёрам. Афтодаям ёрон куҷое. Мегӯянд, ки шашмақом пояи санъат аст. Мақомхониро низ боре ба худ санҷидаед? Бале, албатта, ва тӯли солҳост, ки дар шӯъбаи фарҳанг кор ва фаъолият дорем. Дар он ҷо як дастаи ансамбли шашмақоми шаҳри Турсунзода вуҷуд дорад ва дар он ҷо чандин маротиба нишаста бо устодон ҳамкорӣ кардем. Бохабар ҳастем аз жанри шашмақом ва қашқарчаи савти калон, уфари муғулча ва якчанд таронаҳоро гирифта хондем ва ба тариқи телевизионҳои ҷумҳурӣ чандин маротиба ба маърази тамошо гашт. Ва қариб ҳар сол дар рӯзи шашмақом як сурудеро интихоб мекунем ва баҳри шунавандагон пешкаш месозем. Ва ин жанри шашмақом ба ман хело писанд аст. Гумон мекунам, санъаткоре, ки аз шашмақом яъне хабар надорад, он ояндаи хуб надорад, яъне ки роҳи санъатро зиёд тай карда наметавонад. Ва шашмақом пояи асосии санъати миллии хеш аст. Чун мо аз ин ёд кардем, бисёр як мавзӯи хуберо интихоб кардед. Беҳтарин корест, ки санъаткор аз шашмақом бохабар аст. Ташаккури зиёд. Мегуфтед, ки барои омода кардани як суруд чӣ мушкилиҳоро паси сар мекунед? Пеш аз суруд тавлид ёфтан аввал мавзӯъро дарёфт кардан лозим аст, баъдан интихоби мусиқӣ ва пас аз он ёфтани ҷурнокӣ ана ҳамон мусиқӣ, яъне тональность мегӯянд, аз кадом тональность бошад, яъне аз ля ё аз сол ё ай ми ё аз ре, як пардаҳои мусиқӣ аст. Ва барои тавлид ёфтани ҳар як суруд умуман санъаткор бисёр як заҳмат мекашад. Бовар кунед, агар як сурудро интихоб мекунем, то онро мусиқии хуб, яъне дар он вобаста мекунем, то онро запись мекунем, банду басти мусиқиро мебинем, дар он боз аз қабили асбобҳои милливу эстрадӣ ҳасту барқӣ ҳасту, яъне наложения мегӯянд, дар он сабт мекунем. Рӯзҳо мегузарад, моҳҳо мегузарад, ҳатто солаш низ, бале, сипарӣ мегардад. Чун як модар як тифлеро дар батни хеш мегираду, калон мекунаду, тавлид мекунаду, ба воя мерасонад, суруд низ ана ҳамин хел як каме ҳам бошад заҳмати хешро талаб мекунад, чун эҷодкор бояд эҷод кунад. Ва мо низ ҳаракат мекунем, ки тезтар тайёр шавад, аммо он хости дили мост, лекин заҳмати ӯ рӯзҳову моҳҳо сипарӣ мегардад. Дар интихоби матни сурудҳоятон бештар кӣ ба шумо кӯмак мерасонад? Бисёр як устоди гиромиқадр дорем, устод Тағоймурод Давлатов. Бисёр аз камбудиҳои маро он кас рӯи рост дар рӯям мегӯянд ва ман бениҳоят хурсанд мегардам, ки чун устоди азиз ба ман як камбудӣ маро гуфт. Ва интихоб мекунем матнро ба бародари азизам Шаҳзоди Суннатулло як фикри хубе ҳам дорад. Мегӯяд, ки бародар, ин матнро не, ана инрашо интихоб кун, ё ки ин мавзӯъро не, ана ин мавзӯъро интихоб кун, ки чун дигар кас насурудааст, ту аввалин шуда бисароӣ. Ва дӯстони зиёде дорам, санъаткорони бисёр як варзида низ дорем, ки аз онҳо яъне пурсон мешавам: бародар, ҳамин ҷашнро чӣ хел кунем, ки масалан боз ҳам дилкаш биёяд, яъне ки ҳамин мусиқиро чӣ гуна банду баст кунем, ё ин ки бо ҳамроҳии ана ҳамон дӯстонам, санъаткорони шаҳри Турсунзода, умуман санъаткорони варзидаи ҷумҳурӣ, қариб ки ҳар ҳафта мешинем, суҳбат мекунем ва айнан ҳамин мавзӯе, ки ба ман лозим аст, яъне пешниҳод мекунам, ки ба ман як камбудиашро, яъне ки бигӯянд, то ман ислоҳ шаваму ҳамон суруд ба дили шунаванда тез ҷой гирад. Аз он лабони ширин бибӯсам ё набӯсам. Лабат бусам, забонат шаҳди най буд, дурухсорат хироҷи мулки дай буд. Ту худ гуфтӣ, ки ман фардо биёям, намедонам, ки фардои ту кай буд. Ту худ гуфтӣ, ки ман фардо биёям, намедонам, ки танҳо лабонатро бибӯсам, аз он лабони ширин бибӯсам ё набӯсам. Дилозор, дилозор, дили маро маёзор, эй дилбари ҷафокор, дили маро маёзор. Дилозор, дилозор, дили маро маёзор, эй дилбари ҷафокор, дили маро маёзор, эй дилбари ҷафокор, дили маро маёзор, дилозор, дилозор. Тамошобинони гиромӣ, тӯли чанд лаҳзаҳо барномаи Дурахши Ахтарро ҳамроҳӣ доштанд сарояндаи ҷавону хушовоз Дилшод Беҳдиев. Хайр, то барномаҳои дигар бо мо буданро фаромӯш насозед. Фидои ҳалқаи чашмони баста, адои ҷилваҳои қадду баста, ба дарёи дили ман шаст андоз, ки моҳи тилло афтад ба шаста. Ба дарёи дили ман шаст андоз, ки моҳи тилло афтад ба шаста. Дилозор, дилозор, дили маро маёзор, эй дилбари ҷафокор, дили маро маёзор. Дилозор, дилозор, дили маро маёзор, эй дилбари ҷафокор, дили маро маёзор, эй дилбари ҷафокор, дили маро маёзор, дилозор, дилозор. Дилбар ба рақс баромад.